Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама бардоро ва хоҳарои азиз. Авиакасай Толибов имрӯз 16 феврали соли 2025. Хоб бардорои азиз, бозам як соати дигар дар эфир ҳастем. Аз нархи навои авиабилет шуморо бохабар мекунем. Билетҳо арзон шудааст бардорои азиз, билетҳои рафтан ба тарафҳои Тоҷикистон рафтан, ба шаҳрҳои Тоҷикистон рафтан. Хоб ба тамоми рӯи дунё билет дорем бардорои азиз. Ба дили пур бо нархи дастрас метавонен аз авиакасаи мо билет харидорӣ кунен. Номерое ки дар рӯи экран ҳозир дидесен, охираш 5497. ҳамин номерода ватсап аст. Аз соати 7 саҳари ба вақти Москва то соати 11 шаба кор мекунем. Бе вихаднои бардорои азиз, ҳами як ҳафта да 7 рӯзе ки ҳаст кор аст, бардоро кор мекунем. Шумо метавонен билет харидорӣ кунен ва чӣ саволе ки ҳаст метавонед саволотона тиен бардорои азиз. Оиди ҳами чӣ бошад? Оиди билет бошад, вобаста ба билет дар саволаи шумо ҷавоб мегардонем. Марамат кунем, прамои эфир сар додем, дроем бардорои азиз савол ҷавоб кунем, аз нархи навои билет шуморо бохабар кунем. Хуб, Рома бародар, раҳмат барои лайк. Дамадедов Куло 27 март. Хуб, мебинем савол ҷавоба сар мекунем бардорои азиз. Як чанд рӯзе ки дар эфир набудем, 3 рӯз мешавад, 4 рӯз мешавад. Рости гап вазъияти саломатӣ нағз набуд. Хай худоро шукр, камтар беҳтар шудагиай. Сабабаш ҳамин қад чиз буд бардоро. Силфа, грипп, ози медонем ки ҳама ҳам хелай. ҳам силфа, ҳам гриппа, ҳам қиртақ дарда, ҳамаш ози як ҷоя шудагиай бардоро. Марамат кунед нафаро ки ози дар эфир иштирок карда метавонед саволотона тиен бардорои азиз. Хоб, Дамадедов Куло 27 марда 15600 рублей мешавад. Акай Рома. 20 да душанбе Новосибирск. 20 ҳамин моҳ бошад бародар. 20 феврал бошад ё ки 20 март бошад. ҳамишам гап занем. феврал душанбе Новосибирск. Хоб, бардори азиз, мебинем. Бардори азиз, нафарои ки дохил мешен, бародарона хоҳиш мекунам ҳами дастгирӣ кунен канала. Як дона лайка бигзорем, беҳад хуб мешад. Дастгирӣ барои канали мо мешад. Хоб, душанбе Новосибирск 20 феврал нест бародар, 21 феврал да дорад. Нархи билет 31200 рублей мешавад. Душанбе Новосибирск. Акай Мустафо. Салом алейкум ака, ма Лутфулло 20 феврал душанбе Вунуква. Ва алейкум салом акай. Акай Лутфулло, хуш омадин бародар. Хуш омадин. Лайкора дариқ надорем бародари азиз. Дастгирӣ мешавад барои эфиромон. Хуб, душанбе Вунуква чанд пул шуда? 20 феврал. Душанбе Вунуква 20 феврал. ҳозир мебинем бародар чанд шуда бошад. Нархи навоша шумода гап мезанем. Хуб, 20 феврал душанбе Вунуква беҳад қимат 39300 рублей бародар. 20 феврал да қимати бад. ҳозир 21 мебинем ку 21 да чанд бошад. Да мебинем 21 да арзонтар аст. 13100 рубл мешавад. Душанбе Вунуква. Акай Лутфулло. Раҷаби Саид бародар, хуш омаден. Ва алейкум салом. Вунуква душанбе 2 март. Вунуква душанбе 2 март. Хуб, ҳозир мебинем бародар. хуш омадем бародарҷонои азиз. Авиакасай Толибов бо шумо ҳастем. боз ҳам аз нархи навои билет бохабартон мекунем. Хоб, Вунуква душанбе 2 марда 14500 бародар. Акай Саидҷон.
салом алейкум, билет моҳи март 28 Казан душанбе. Ва алейкум салом. Казан ба душанбе 28 март. Хушомаден апа. Хушомаден, лайкора дариқ надорем. 28 март Казан душанбе 16000 рублей мешавад. салом алейкум сози брат. Алейкум салом, раҳмат барда. Шумо созен? хоб 4 март чансма душанбе Екатеринбург. Душанбе Екатеринбург 4 март. бардори азиз 17 нафар тамошо доред. 4 дона лайк ҳастай. хоҳиш мекунам ами 1 донаги лайка бимонед. касе ки намонда бошад дастгирӣ кунед. 1 донаи лайк монен 17 дона мешавад. хоб душанбе Екатеринбург 4 марда 29200 рублей мешавад бардар. 4 марда душанбе Екатеринбург. хоб баха нависа ака 1000 раҳмат аз ту билет харидем. ҳама арзон мақсад бе проблема рафтем Тоҷикистон. саломат бошем бародар. шумодам раҳмат бародари азиз ки бовар карда мо билет мегирен, харидорӣ мекунен. бародари азиз 1000 раҳмат, дастгирӣ мекунем моро. ба ҳамин хотир касе ки билет дар кора бародари азиз маромад муроҷиат кунем бо нархи дастрас. ба дили пур билет бигирем бардаро. бе ташвиш, бе ҳичи. ба дили пур метавонед 100% билет бигирем. Насим Тағайбеков 22 феврал Жуковский Душанбе. хоб 22 феврал Жуковский Душанбе. 22 феврал 22 феврал Жуковский Душанбе 12500 рублей бардар. Мустафой Муҳоҷир, саломат бошед. салом алейкум брат. 22 феврал Жуковский Душанбе. ва алейкум салом. 22 феврал бардар 12500 ози дидем. холдорхон Файзу, раҳмат бардар барои лайктон. 1000 раҳмат. худованд аҳ дасттон дарда набинад. марамат кинем бародарҷонои азиз. билетҳои Москва Душанбе, Москва клуб, Бохтар, Хуҷанд бозам арзон шидагиай. касе ки рафтанияй бародаро ҳозир арзон шидеста билет. мумкин боядам арзон шавад, лекин билетҳои омадан қиматай бародарҷоно. билетҳои Душанбе, Москва, Душанбе, масалан Питер бошад, дигар ҷо қимат шидагиай. омадан билети омадан қиматтар шидагиай. нафарои ки меҳмон ҳастен, хушомаден. авиакассаи Толибов. номерои WhatsApp мона метавонед сахранӣ кунед. баъд касе ки билет харидорӣ кардания бардоро дар WhatsApp муроҷиат кунед, билетотона гирифта метиҳем. Сатор Сайфиддинов, салом алейкум. Шереметова Бухтар. алейкум салом акай Сатор. кадом рӯза бародари азиз? Шереметова Бухтар. кадом рӯз ушта бинем? числошам гап даро. числошам гап занед мебинем. Мавзуна Боронова 5 апрел Минво Душанбе. хоб 5 апрел 5 апрел Минво Душанбе. нестай апаҷон. панҷум ҳаст. шаби панҷум ба саҳари шашум мешавад. хоб ози нарша гаптон мезанем. шумо лайкора дариқ надорен? лайкотона дариқ надорем бародари азиз. апау модарое ки тамошо мекунем. 31 нафар ҳастай. 6 дона лайк бародарҷоно. 1 донаги лайкора мезанем. хоҳиш мекунем дастгирӣ кунем. 31 нафар, хотя бы 20 нафараш лайк монад, 20 дона лайк шавад.
خب минивод душанбе 5 апрел мешавад 20800 рублей мешавад. Апаи мавзуна. Насим Тағайбеков, саломат бошед. Фарҳод Саимов, Питер, душанбе 2 март. Питер, душанбе 2 март. Хуб. Оз мебинем барда. Санкт-Петербург, душанбе 2 март. Хоб 2 март, Санкт-Петербург, душанбе. Дуюми март, Санкт-Петербург, душанбе 21800 рубл мешавад. Сеюми марта арзонтар 21400 мешавад. Акай Фарҳод. Салом ака, 3 апрел, Внукова, душанбе. Ва алейкум салом бардар. 3 апрел, Внукова, душанбе. Коз бинем бардар, чанд сум бошад. 3 апрел ауз билет нестай бардар ҷон. Билетош наромадай Внукова, душанбе. 3 апрел аузи нестай. 4 апрел мешавад. 4 буда 24900 рублей аст. Акай хуб ҷан номшон хонда намешавад. 2 апрел билет почем стоит? Москва, душанбе. Москва, душанбе 2 апрел. 2 апрел. Так, 2 апрел, Москва, душанбе. Так, 23 800 рублей. 2 апреля, Москва, душанбе. Охирои феврал, Сатор Сайфиддинов, Шереметова, Бухтар. Охирои феврал. Ози мебинем бардар. Бардарҷонои азиз, дастгириётон кам. Лайко 20 дона нашида. 9 дона лайк аст. 40 одам тамошо дорад. Хоб акай Сатор, охирои феврал, Шереметова, Бухтар 13200 рублей бардар. 13200 мешавад нархи билет. Хоб Шоев нависа. Салом алейкум сози ака, нархи билет аз Жуковский, душанбе 19 феврал. Алейкум салом бардаҷон. Хоб Жуковский, душанбе. Як кудаки 1 солаву 10 моҳа бо очаш чанд пул мешавад? Ширкати Урал медидин ака. Оз мебинем акай Шоев барда 19 феврал. Шумо лайка дариқ надорем бардаҷоно, лайка бизанем. Хоб 14000 рубл мешавад бардар. Як одами калону, як кудаки 1 солаву 10 моҳа 14000 рубл. Ака билети душанбе да Москва. Акмалҷон бародар, душанбе Москва кадом рӯза? Душанбе Москва рӯзшам гап занед. Сатор Сайфиддинов, саломат бошем бародарҷон. Хоб
хуб, абдуҷалил ҳамидов салом. 4 марта билет чансма Москва душанбе. Ва алейкум салом бардар. 4 март Москва душанбе. 4 март. Оз мебинем бардар. Чоруми март Москва душанбе. 14500 рублей бардар. Акай Абдуҷалил. моҳи апрел чансум ака? 10 апрел. душанбе Москва 10 апрел. 10 апрел душанбе Москва. Ҳозир мебинем бародарҷон. 45 нафар тамошо доред бародари азиз. 11 дона лайк ҳастай. як бор дига хабар мегирем лайкҳоро. касе ки лайка намонда бошад дастгирӣ кинед. авиакасса ҳастай. нархи нави билетҳо ҳаминҷа гап задисем. хоб 10 апрел душанбе Москва. нархи билет 29200 рублей бардар. душанбе Внуково мешавад. варианти арзонуш. акай Акмал. Наҷмиддин ба Наҷмиддин нависад. салом алейкум ака. 23 феврал душанбе Санкт Петербург чансма. Ва алейкум салом бародар. 23 феврал душанбе Санкт Петербург. хоб боз як дақиқа бинем. 27 феврал душанбе Санкт Петербург. феврал. боз як дақиқа бародар мебинем. хоб душанбе Санкт Петербург 23 февралда мешавад 37400 рублей бародар. 37400 мешавад. акай Наҷмиддин. салом алейкум. билет Жуковск душанбе 28 март. ва алейкум салом. Жуковск душанбе 28 март. Жуковский душанбе 28 март. ҳозир мебинем бардар. 28 март Жуковск душанбе 16500 рубл мешавад. Мухтоҷ Ҷабборов. салом алейкум. раҳмат барои хизматот. алейкум салом бародар. саломат бошед. шумо дар мазор раҳмат. нафаре ки лайк мемонед дастгирӣ мекунед. айму боварӣ када билет мегиред. шумо дар раҳмат бародари азиз. Абдураҳим Пиров. салом алейкум. Новосибирск душанбе 20 феврал. ва алейкум салом бародар. Новосибирск душанбе 20 феврал. хоб 20 феврал Новосибирск душанбе. Новосибирск душанбе 20 февралда нестае бародар. 19 февралда астае. бе багаж мешавад 9600 рубл. багаж қатӣ. так багаж қатӣ 13800 мешавад бародар. Новосибирск ба душанбе. хоб Исломиддин Имомалиев. салом алейкум. 10 март Москва душанбе. варианти арзонуш. алейкум салом акай Исломиддин бародар. 10 март Москва душанбе. ҳозир мебинем бародарҷон. 10 март.
روز 1 دقیقه میبینیم. دهمی март Москва Душанбе 14500 рублей мешад бародар. Москва Душанбе 10 март 14500 мешавад. خب 14500 10 март Москва Душанбе. Давлатов Акбар салом. Мара оилам ду кӯдак 7 солаву 4 сола вунука Душанбе 3 март чанд мешавад? Ва алейкум салом акай Акбар бародар. Так мара оилам ду кӯдак 7 солаву 4 сола. Оз 1 дақиқа бародар ҷон. Так 7 солаву 4 сола 3 март. 7 солаву 4 сола. Сеюми март. Ҳозир мебинем 1 дақиқа бародари азиз. Хоб 3 март. ҳозир қиматтаре бародарҷон. Билет қиматтаре камтар. 51600 мешавад 3 март. Внукова Душанбе 4 нафар. خب 14000 фақат як багаж, як ручной мешавад. Кӯдак нест. Кӯдак да нест. Бародар Шоев 14000 кӯдакам багаж дорад. 10 кило ручной дорад, 10 кило багаж уралский. Агар ки Somon Air бошад, багаж надорад кӯдак. Ҳами авиакомпанияи уралский бародари азиз, кӯдаки то 2 соладам багаж дорад. 10 кило багажш метиҳад, бо 10 кило ручной дорад. Ҳами хеле мақсад. Салом алейкум ака, 3 феврал Қурғонтепа Шереметова чанд сум аст? 3 феврал бародари азиз, ба фикрам нестае. Феврал то 28 аст, 3 надорад. Қиёмиддин бародарҷон, 3 феврала шумо дар ки ҷо дидем бародар? Бародарҷонои азиз, як бор дигар ҳама каса хуш омаден. Нафарои ки нав даромада бошен, апа ва модарои ки тамошо кардесен, авиакасаи Толибов ҳастад. Ба тамоми рӯи дунё билет дорем. Бо нархи дастрас метавонед харидорӣ кунед аз авиакасаи мо. Аз соати 7 саҳар то соати 11 шаб ба вақти Москва кор мекунем. Дар ҳамин вақт шумо метавонед билет харидорӣ кунед. Номере ки ҳозир дар рӯи экран дидесен, WhatsApp дорад. Ҳамира гирен сахранид кунед. Барои харидорӣ кардани билет истифода баред. Баъд ногуфта намонад ки дар ҳамин канал подписатсия кунед. Ҳар рӯз мо кӯшиш мекунем ки 1 соат вақт ҷудо кунем, бегаҳӣ эфир бурем, аз нарх навои билет шуморо бохабар кунем ки билетҳо нархошон чӣ хеш ресад. Ба тамоми рӯи дунё билет дорем бародарҷоно. Марамас мела муроҷиат кунем. Дастгириам фаромӯш намекунем. Нафарои ки лайк намонда бошанд, як дунаги лайк мегузорем. Эфира дастгирӣ мекунем бародарҷоно. хоб дальше мехонем. Раҳмиддин Саймиддинзода нависад. Самара Душанбе 2 апрел. Самара Душанбе 2 апрел. хоб оз 1 дақиқа бародар. Самара Душанбе 2 апрел. Бародари азиз, 2 нафари дигар лайк монад. Лайкҳо мешавад 20 дона. Хоҳиш мекунем дастгирӣ кунем. Хоб
Самара душанбе. Аз як дақиқа мебинем барларгуну. Так. Самара душанбе. 2 апрел. Оз мебинем бародар бошад агар 2 апрел Самара душанбе. 2 апрел оз инеса бародарҷон. 3 апрел. 3 апрел ам Самара душанбе ози билетош наромада бародаро. Агар сабр кунем. Сабр кунем мерояд ози наромадааст нарх набошад. Хоб. Дальше мехонем. Оз як дақиқа бародарҷоно. Хоб, Шамолов, Шоев, Шамолов, Шоев. Лайка мондем бигириш. Раҳмат бародар. Салом бародар, номерои WhatsApp та парто. Бародари азиз, ин ҳамин номерои WhatsApp ҳози дар ҳамин ҷо дидесен. +7991 146 54 97. ҳамин номерои WhatsApp бародаро. ҳамин ҷо мо дар рӯи экран навистагем. ҳамира гире сохранид кинед, дар WhatsApp муроҷиат кинед барои билет харидорӣ кардан. Комрон нависай. Салом алейкум ака. 3 март аз Жуковский душанбе чанд сумай? Пешакӣ раҳмат. Алейкум салом бародарҷон. Оз мебинем. Жуковский душанбе 3 март. 3 март. ҳамин номерое ки дар рӯи экран бародарҷоно WhatsApp ҳай. Хоб, Жуковский душанбе 3 март 16500 рубл мешавад акай Комрон. Наҷмиддин Баҳраев. Саломат бошем бародар. Нурулло нависай. Салом алейкум. 15 март Екатеринбург душанбе чанд сумай ака? Алейкум салом. Екатеринбург душанбе 15 март. 15 март Екатеринбург душанбе. خب باز یه دقیقه مرمر جون. Екатеринбург душанбе. 15 март Екатеринбург душанбе 17200 рубл мешад барда.
Акай Нурулло бародарҷон. Салом алейкум. 24 феврал Жуковский Хуҷанд бинед ака чанд пул шида раҳмат. Алейкум салом бародар. Хуб. Жуковский Хуҷанд 24 феврал. 24 феврал. Бози мебинем бародар. бумонем бародари азиз, як дуна лайкура бигзорем, хоҳиш мекунем. 24 феврал Жуковский душанбе 16500 бародарҷон. Акай даврон. Дилшод Нозимов салом алейкум ака. 27 феврал душанбе Москва чанд пулай? Душанбе Москва 27 феврал. 27 феврал душанбе Москва. Ози мебинем бародар. Душанбе Москва 27 феврал. خب بیست فеврал душанбе Москва. Варианти арзон. Душанбе Внуково мешавад 3200 рубл мешавад. Акай Дилшод. Абдуманон Ҷамилов нависа. Салом алейкум. Саломат боши. Иркутск Ташкент 27 феврал. Алейкум салом бародар. Иркутск Ташкент 27 феврал. خب بازی میبینیم بردار جان. خب ایرکوتسک با تاشکент 27 феврал. به багаж 9000 рублей بردار جان. وریانت ارزونش همی است. Сайдали Муминзода. Салом алейкум ака. 27 феврал. Москва душанбе чанд сум ака? 27 феврал. Москва душанбе 27 феврал. Оз мебинем барда. Москва душанбе 27 феврал. Озиадеха. 27 феврал Москва душанбе 13200 рубл мешавад бародар. Салом алейкум ака. 21 феврал Санкт-Петербург ба душанбе. Алейкум салом. 21 феврал Питер душанбе. Якми феврал. Хабози бародар ҷон. 21 феврал. Так.
Бардораи азиз, я дуна лайкора бигзорин. 60 чанд нафар тамошо доред, 24 дуна лайк ҳастай. Мезанем якта лайкора мезанем. Хуб, Санкт-Петербург душанбе 21 феврал 21400 рубл мешавад бародарҷон. Варианти арзонаш. Анис Зоиров написал: салом алейкум ака, Питер кулоб рейс ҳастай, чанд сумай? Ба 22 апрела ба кулоб рейс набоша ака, ба душанбера ба ҳамин числа бинен. Раҳмат барои хизматот, Аллоҳ барори кортонад. Я саломат бошем бародарҷон. Акай Анис Санкт-Петербург кулоб рейс надорад. Як вақтои буд, озир рейсоша гирифтагиам бардаро. Ба душанбера ҳастай. Оз мебинем агар ки моҳи апрела биромада бошад. Озима бинам 22 апрел. Акай Анис пирсидиан. Агар бошад гаптон мезанем барда. 22 апрел ҳастай. Санкт-Петербург душанбе. Хуб, нархи билет 24700 рубл бардар. Акай Анис. Омина Камолова. Салом алейкум ака, 26 март внуква душанбе чанд сума? Алейкум салом апаҷон. Москва душанбе внуква так 26 март. Ози мебинем апаҷон. Ози ядақа. 26 март внуква душанбе 17000 мешавад. 17000 рублей. Мавзуна Малаева салом додарҷон. Билет душанбе Челябинск 15 март чанд сума мегуфтен? Алейкум салом. Душанбе Челябинск 15 март. Хуб, 15 март 15 марта нестай апаҷон. 16 марта рейс мешавад. Ана так нархш оз як дақиқа. Душанбе Челябинск. Хуш омадед нафаре ки нав дохил шидесен. Бародарҷонои азиз, авиакасаи Толибов ҳастай, ба тамоми рӯи дунё билет ҳастай. Марҳамат кинен, истифода барен аз ҳамин хизматрасонии мо. Ба дили пур метонем билетотона харидорӣ кинен. Хуб, душанбе Челябинск 16 март мешавад 22600 рубл. Нархи билет апай мавзуна. Рустам нависад: Толибов салом алейкум, ма ака Рустам Ятимович аз шумо билет гирифтагӣ моҳи феврал Дамадидов кулоб ба боварӣ. Ягон билети арзон 25 то 28 феврал кулоб Дамадидов. Саломат бошед акай Рустамҷон. Алейкум салом. Мои чизи шуморо сообщениятона дидем ака, дар WhatsApp аллакай ҷавоб додем. Ана кулоб Дамадидов ай 25 то 28 феврала 29000 рублей барда. Нархи кулоб ба Дамадидов, яъне ки омадана дар назар дорем. Қиматаи билетои омадан бародари азиз як баробар қиматаи, якним баробар бигем қиматараи. Агар билети ёзи Москва душанбе 12500 13000 ёки то 15000 бошад, билетои омаданаш ай 3000 бола астай бародаро. Ами як ҳафта дар вақте ки нигоҳ мекунӣ ай 3000 бола, ай 34000 35000 36000 ҳами хеле нархи билет. Ғафур Мирзо нависта: брат, эфири гузаштада ҷавобмо надодем, вақт нарасид барои ҷавоб додантон. 26 феврал Хуҷанд душанбера билета вақтша фаҳмиданем. Саломат бошед акай Ғафурҷон. Бародарҷон, успед накардем дар эфири оянда, дар эфири гузашта омада успед накардем ҷавоб доданда. Оз мебинем нархша. Хуҷанд душанбе Хуҷанд душанбе 26 феврал. Оз ина мебинем бародари азиз.
нарша гап мезанем, соатошам гап мезанем. Так. 26 феврал хуҷанд баъд шанбера. хуб нигоҳ кинед бародар, ята рейс аст рӯзи 26 да ай хуҷанд баъд шанбе соати 7:20 бегаҳ мепарад. нархи билет 4500 рубл рӯзи 26 феврал мешавад. ака варианти арзон кадом аэропорта 20 март ду одами калон, як кӯдаки 10 сола, як то 4 солара. бародарҷон, билети арзон киҷоя гуфтаен, нагуфтен ай киҷо ба киҷо. Москва душанбе, шумо дар Москваен, дар Питерен, дар Екатеринбурген, бародарҷон, дар киҷоен нагуфтен ҳамиша. баъд дар WhatsApp нависем варианти арзон, мо шумо да мебинем инҷа, агар чанд нафар бошад дар WhatsApp мебинем, подробно гап мезанем. 10 март Москва Бухтар, 10 март Москва Бухтар. роз мебинем бародарҷон. 10 март Шереметова Бухтар. бародарҷонои азиз, 70 нафар тамошо доред, 30 дона лайк ҳастае. касе лайка намонда бошад, як тамонин ба хотирам дастгирии эфир мешавад. хуб, Шереметова Бухтар, бародари азиз, 10 март мешавад 18000 рублай нархи билет. акай Исломуддин, бародари азиз, 18000 рубл мешавад. Исмоил Нуралиев, салом. 5 март дамадед клуб чанда, ака ду кӯдак, як калон. ака Исмоилҷон, ва алейкум салом. бародарҷон, кӯдак чанд солай? ҳамаша нависен, инҷа нависен ду кӯдак нависен. кӯдак ҳар хелай, то 2 солара нархиш дигай, ай 2 сола то 11 солара бо нархиш дигай. 12 агар расида бошад, яъне ки 12 сола шида бошад аллакай, вай одами калон ҳисоб мешавад. нарх навош, ранги одами калон ҳисоб мешавад, 100% мешавад. бародари азиз, то 2 солара дига нархай, ай 2 сола то 11 солара бо дига нархай. ана ай 12 боло уже одами калонай. шумо амира нависен, инҷа ду кӯдак нависен. ман намедонам кӯдак чанд солай. мумкин вай 1 солай, мумкин 5 солай, мумкин кӯдаки шумо 13 солай. 13 бошад уже одами калонай. бародар, ҳар кас ҳар хеле дар назараш кӯдак гуфта, ҳар хел хаёлай. бародаро, ба ҳамин хотир пурра карда нависен. Насим Ҳафизов, салом алейкум. Вунука душанбе 19 феврал. алейкум салом. 19 феврал да бошад бародар, бинем ози. хуб, 19 феврал вунука душанбе. о билет астай 13200 рубл рӯзи 19 феврал вунука душанбе. бародар, билет ҳастай. бародарҷоно, касе ки подписатсия накарда бошад, подписатсия кинен. дар ҳамин канал ҳар бега эфир сар метем, кӯшиш мекунем эфир сар тем, аз нарх навои билет шуморо бохабар кинем. 1 соат эфир мекунем. 15 минути дига эфир мондай. маромад подписатсия кинед ки ҳамин канал ай даст натиен. дофи дига вақте ки мо эфир сар метем, шумо да уведомление мерава ки мо ҳам эфир сар додем. будроен аз нарх навои билет суҳбат мекунем. дига саволорам бошад вобаста ба ҳамин билет, бародари азиз, тиен ҳамин саволотона чӣ мефаҳмидагимо шумо да ҷавоб мегардонем. Дилшоду Динаев, 2 март душанбе, Москвара бин ҳоҷӣ гуфтаем. бародарҷон, ҳоҷӣ нестем, ҳозираш давд. хай худо мегем ки худованд морам ҳоҷӣ кунад. орзуи ҳар як бандаи муъмину мусулмон аст. 2 март бародари азиз душанбе, Москва. варианти арзонаш мешавад, агар айвонука нигоҳ кунем, 3200 рубл мешавад. 3200 рубл мешавад. хуб, боз дига аэропортро бинем. дига аэропортош бо қиматай бародар. ҳамин вунуквай варианти арзонаш. акай Дилшод, бародар.
Внука душанбе пагада чандай караван. Внука душанбе пагада ҳозир бибинем куака ҳастай пагада 17 17 внука душанбе пагада нестай бародар. Пагада нестай. Паги дигар ҳозир мебинем. Паги дигар ҳам надорад бародар. Ай дигар аэропортҳо ҳастад. Жуковский ҳастад, Домодедов ҳастад. ба душанбера ҳамин рӯзода ҳастад бародар. метавонед харидорӣ кунед. Мансурҷон Ҳасанов нависад. Салом алейкум додарҷон. 20 феврал. Бегаҳ внука душанбе чанд рубла? Акай Мансурҷон бародари азиз, алейкум салом. 20 феврал ҳозир билета мебинем. Некем ки бегаҳда нест. Ҳамин рейсҳои внука душанбе бародари азиз рейсҳои бегаҳ надорад. Фақат саҳарда ё 8:50 ҳастад ё 9:20 бародаро. Яхе рӯзаш мешавад ки 8:50 мепарад, яхе рӯзаш мешавад соати 9:20 саҳарда. Хуб, нархи билет 20 феврала 14500 рубл. Рӯзи 20. Внука душанбе. Бегаҳ надорад. Пеш буд ҳо 1-2 моҳ пеш будак соати 10:20 бегаҳдам 10:20 шавда рейс буд. Ҳозир нест бародаро. Фақат як дона рейс внука душанбе. Ҳамирам авиакомпанияи Ютейра российский мепарад бародар. Сомон Эйр напаридесай. Сомон Эйрам як тақрибан 2 моҳ мешавад напаридесай. Сабабша намедонем дар чие бародари азиз. Сомон Эйр ё ай Жуковский паридесай ё ай Домодедов. Ай внука дигар напаридесай бародар. Хуб, дальше мехонем. И бародармон акай Қурбон нависад. Салом алейкум. Москва душанбе. Рӯзи 7 март. Жуковский ду ҷо нависад. Яктан навзод чанд сум бошад? Бародари азиз акай Қурбонҷон. ду ҷо яктан навзод. ду ҷо бародарои хена мешавад. Яъни пурра нависен. Як одами калони, як кӯдаки чанд моҳа аст. ду ҷо гуфтен, ҳозир ман намедонам. ду ҷо одами калона дар назар дорем. Ду кӯдакай, дута навзодай. Пурра нависен. Саволотуна бародари азиз. хоҳиш мекунам пурра нависен. 7 март Жуковский душанбе ҳаст билет бародаро. Неки мохимози агар нарха дига хе фаҳмида бошем шумо да гап занем ба шумо бигӯен ака як одами калона ё ки дута кӯдакай баъд ҳаминҷа нофаҳмӣ мешавад. Муҳаммадрасул Раҳимов. Москва Хуҷанд 3 март чанд пулай? Москва Хуҷанд 3 март. 3 март Москва Хуҷанд. Хуб, 16500 бародар. Москва Хуҷанд. Ай аэропорти Жуковский мешавад. Варианти арзонаш. ҳамин вариант ай. Шамсов Шамсиддин. Салом алейкум брат. Санкт-Петербург душанбе чанд сума? Алейкум салом бародари азиз. Кадом рӯза чанд сума шерина? Нагуфтен числоша, нагуфте ку. Бародари азиз, меҳнат мекунен, менависен, ҳамун пурра када саволотона нависен. Инҷа ҳоз бародар навис. Саволаш ҳозир ман хондум нафаҳмидам, маҷбур мешавад бояд нав бинависад. Бо то дар саволи ӯ бародар меём 10-15 минут дига вақт меравад. Инҷа ҳоз савола бисёр ҳастад. Ҳамара очирад қати мехонем бародаро. Як таиҷа, як тай ток, як тай чӣ мегам боғ ихе намегирем. Ҳам порядка хондесем барои ҳамин саволтона ки доден пурра нависем бародаро. Инҷа бародар нависа ки киҷоши салом алейкум брат, Санкт-Петербург душанбе чанд сума гуфтай? Числоша нагуфтай. Ман ира наметавонам кадом моҳа гап занам, кадом числора гап занам бародар. Холдоров Баҳром. Салом алейкум брат. Ва алейкум салом. 23
феврал Домодедов клуб чанд сумай раҳмат саломат бошем бародар. Москва клуб 23 феврал ҳам хе пура када нависем бародаро. ҳам вақти хито неканон мешавад, ҳамо даро мехонем саволтон да ҷавоб мегардонем. 23 феврал Домодедов клуб 13500 рубл мешавад. акай Баҳром бародар. Казан душанбе 1 апрел. Казан душанбе 1 апрел. хоб 1 апрел Казан ба душанбе. якум дуюм дар нест бародар. 3 апрел мешавад. 17500 рубл нархи билет. Казан ба душанбе. бародари азиз, эфир монад тақрибан 8 минути дига мемонад. нафарое ки меҳмон ҳастен тамошо дорем. Подписатсия кунед дар канал. пага бо эфир сар метем, кӯшиш мекунем 1 соати дига бо ҳам хе нархи нави билета гуфта мегзарем. нархҳо ки маъқул шид, бародари азиз, ина номерои WhatsApp гирен сохранӣ кунед, паспортона роӣ мекунед, билетона гирифта метиҳем. ба тамоми рӯи дунё билет ҳаст, метавонед харидорӣ кунед. акай Баҳром нависай: салом, душанбе Санкт-Петербург 28 феврал. алейкум салом акай Баҳром. душанбе Санкт-Петербург 28 феврал. ҳозир мебинем бародари азиз. феврал 28 феврал душанбе Санкт-Петербург. ҳозир як дақиқа бародари азиз. ҳамҷа 72 нафаре ки тамошо доред, бародарҷоно, агар апа ва модарое ки қин набошад, як бор биҷиқиш бародари азиз, дастгирӣ шавад, ба ҳамин хотири эфир дастгирӣ шавад бародаро. хоб, душанбе Санкт-Петербург 28 феврал бародар 35600 рубл мешавад. билети омадан, яъне ки аз Тоҷикистон омадан. так, Даврон Олимқулов: салом ака, Внукова Ташкент 26 феврал. ва алейкум салом. Внукова Ташкент 26 феврал. 26 феврал Внукова Ташкент, варианти бе багаж бародарҷон 6000 рубл мешавад. 6000 рубл Внукова Ташкент. метавонед харидорӣ кунед. раҳмиддин бародари азиз, ҳазор раҳмат барои лайктон. Рома нависай: 27 феврал Новосибир душанбе бинин. хоб бародар, ҳозир мебинем. Новосибир душанбе 27 феврал. 27 феврал Новосибир душанбе 11800 рубле мешавад акай Рома. Нафиса иҷа апаи мо узбекӣ нависанд. бахшиш зиёд мо узбекиро намефаҳмем апаҷон. имконият бошад тоҷикӣ нависед ё ки забони русӣ қайд нависед, ҳатман саволтонда мебинем, ҷавоб мегардонем. намефаҳмем бародари азиз, рости гап, ман забони узбекиро намедонам. кам медонам, ягон калимае ки баъзеви чизоша медонам, хеле намефаҳмам. акбар Салахонов: салом ака, 4 апрел душанбе Домодедов Сомонеир. алейкум салом. душанбе Домодедов 4 апрел. 4 апрел душанбе Домодедов 32900 рубл мешавад. акай Акбар. Омина Камолова: раҳмат ака, барои хизмататон худованд ҳамеша сарбаланд бошин. ҳазор раҳмат апаҷон.
саломат бошед. Мирзошоҳ Қандилов 9 март Екатеринбург Душанбе. 9 март. хуб ози мебинем бародар. Екатеринбург Душанбе 9 март. хуб 9 марта 20500 рубл. Екатеринбург Душанбе. Так, 10 март. 10 марта. 10 марта нестаям, 9 март ҳаст. Бародар нарша гуфтем. Нурулло, салом алейкум. Ва алейкум салом. 15 март Екатеринбург Душанбе. Чанд сум пешакӣ раҳмат. Саломат бошем бародар. 15 март Екатеринбург Душанбе. хуб, Екатеринбург Душанбе. Понздаҳуми март. $17,200 рубл мешавад бародар. 15 март. умри дароз навистае ки охирои феврал Москва Душанбе. оз мебинем бародар. яъне ки варианти арзон шуда назар дорен. охирои феврал варианти арзон. ози ма шумода гап мезанам. бародарҷонои азиз, як 3 минути дига эфир мекунем. касе ки меҳмон аст ҳатман подписатсия кунед. пага насиб кардагӣ бошад, бо эфир сар метем, нархи нави билета шумода гап мезанем. касе ки билет харидорӣ карданияи бародаро марамад номерои WhatsApp бигиред, да WhatsApp муроҷиат кунед. ҳозир мо да WhatsApp мешем. эфирмон 1-2 минути дига эфира ҷамъбаст мекунем. баъд да WhatsApp то соати 11 шаба метонен муроҷиат кунед, билет харидорӣ кунед. хуб, Москва Душанбе бародар пурсида буд. варианти арзон то охири ҳамин моҳа 12,000 рубл меёбем бародаро. 12,000 рубл 24-25 ҳамин рӯзода меёбем. Москва Душанбе варианти Вунуква Душанбе метонам билет оформитон кунам. касе ки харидани ҳастай билет марама муроҷиат кунед. 12,000 рубл нархи билет метонем гирем. ин нарх фақат ҳамин рӯза дахл дорад, ҳамин соата бародаро. 1 соат пас метавона нархи билет бо қимат шавад ё арзон шавад бародаро. билет ҳамин хеле я нархда наместояд. ҳамин я мепурсиш мерай 10 минут пас ё 15 минут пас бо ай нав пурсиш бародар метавона нархиш дига шавад. Ҳайдар Қурбонов акаҷон 5 апрел Москва Душанбе бинен. хуб, оз мебинем бародар. 5 апрел Москва Душанбе. варианти арзон бародар 19,900 рубл. 5 апрел варианти ай ҳама арзонаш. 74 нафар тамошо доред бародари азиз. 42 дона лайк ҳастай. 8 нафара хоҳиш мекунам ядонаги лайктона бигзорем, 50 дона лайк шавад. илтимос бародари азиз, илтимоси бародарона 8 нафара як донаги лайка бизанем. хуб, салом алейкум, созен хубен ака? Алейкум салом, раҳмат бародар, шумо созен? 25 феврал ҳамин моҳ дар Душанбе Москва медидем. Душанбе Москва 25 ҳамин моҳ. бародарҷонои азиз, ҳам камтар сабр кунед, на эфирмон ҷамъбаст мешад. дар занго ҷавоб метиҳем. Душанбе Москва оз як дақиқа бародар. хуб, Душанбе Москва 25 ҳамин моҳда 35,000 рубл мешавад бародар.
душанбе Москва 35,000 рубл мешавад. хоб бародарҷонои азиз, ина эфирмонам 1 соати роҳ мешавад. саволои ҳамаро успед накардем хондан. Бародари азиз, имрӯз саволо камтар бисёр шид. узр мепурсем нафароида ки саволошона масъал ҷавоб дода натонистем, нахондем, успед намекунем физически. бародари азиз, успед намекунем, не то что мо нахондем, ҳамхе успед намекунем. иҷа ма як нафар ҳастам, шумо иҷа эфирда 200-300 нафар мебурояд, савол метиҳад то 1000 одама. барои ҳамин хотир бародароз мо дар WhatsApp мешавем. шумо дар WhatsApp саволотона тиен занг занем, чи саволе ки дорем бо дар WhatsApp гап мезанем. дар WhatsApp то соати 11 шаба вақт ҳаст бародаро. ин эфири мо 1 соат бародаро. ҳамин 1 соат ҷидо мекунем, гап мезанем, нарх навора шумода масъал пешниҳод мекунем. боқӣ худованд нигаҳбонтон. ҳазор раҳмат нафарое ки лайк монден, дастгирӣ карден. мо дар WhatsApp мешавем бародаро. нагуфта намона, ай ҳафти саҳар то соати 11 шаба корай дар кор ҳастем. дар ҳамин вақт муроҷиат кунем. худованд нигаҳбонтон то эфирҳои оянда обод бошем. дар ҳаққи морам дуо бигӯем бародаро.